салом дӯстон, айни замон дар автовокзал қарор дорем, ноҳияи Сино. Аз ин тараф Қараболо ва эстакадаи Қараболо, дар инҷо бошад худи автовокзал ва аз ин тараф бошад Профсоюз. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Якум ряд мебошад домои 5 этажка. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 5 ошёна иборат мебошад. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 4 ошёнаш ҷойгир аст. Ман ҳамин трезор. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 5 хонага мебошад бо масоҳати тақрибан 100 метри квадратӣ дар 4 ошёнаи бинои советӣ. Худи бино аз 5 ошёна иборат мебошад. хона чӣ хеле ки мебинед бо таъмир аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат шурӯъ мекунем. Дар инҷо даромадгоҳ мебошад дӯстони азиз, прихожа, роҳ раваст. дар инҷо якуму дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, сеюм, чорум, панҷум ҳуҷра ва аз тарафи дасти чап бошад ҳоҷатхона ва ҳаммом алоҳида, ошхона ва балкон аст. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. меҳмонхона мебошад дӯстони азиз, якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар ин тараф бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ин планировкаи 5 хонагаҳои домои советӣ мебошад дӯстони азиз. агар хоҳиш дошта бошед, метавонед аз байн деволқати маҳкам кунед. дар инҷо дармонеду манам хел алоҳида дута ҳуҷра мешавад. дар ҳуҷрат 5 хонага аст дӯстони азиз. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб аст. хона бечизу чорааш фурӯхта мешавад дӯстони азиз. фақат баъзе чизҳояш меистад ва ман ҳамин кондитсионерам меистад. ин чорум ҳуҷраи истиқоматӣ трезои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад дӯстони азиз. аз ин тараф роҳи калон асту худи автовокзал. хона дар минтақаи беҳтарин, яке аз минтақаҳои беҳтарини шаҳри Душанбеда ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозор ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. ва ин бошад охирон, яъне панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин ҳуҷраам ҳуҷраи хоб аст. дар инҷо ҳаммом ва дар инҷо бошад ҳоҷатхона. чӣ хеле ки мебинед ҳоҷатхона ва ҳаммом алоҳида. ва ин ошхона мебошад дӯстони азиз. чӣ хеле ки дар аввали навор қайд кардем, хона бечизу чорааш фурӯхта мешавад. чӣ меистад дар ин хона? ман ҳамин кухни гарнитур меистад, бе яхдон, бе плита, бе мошинаи ҷумашӯй, фақат худи ҳамин мебел меистад дӯстони азиз. ва ман ҳамин шкафи балкон. дигар ҳама чизҳошо намебарам дӯстони азиз. кондитсионери ҳуҷраи хоб, кухни гарнитур ва шкаф меистад, тамом. ман ҳамин боғчаи кӯдакона мебошад дӯстони азиз ва дар қафояш боз мактаб аст. хулас, мактаб ва боғчаи кӯдакона дар назди бино қарор дорад. ва ин бошад балкон. ва ба ҳамин сабти хона ба анҷом мерасад дӯстони азиз. акнун оиди нарх. нархи хона бошад 1 миллиону 40 ҳазор сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар роҳи экран. рақамҳои Россия фақат ватсапашон кор мекунад. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, 5 хонага бо таъмир дар автовокзал, яке аз минтақаҳои беҳтарини шаҳри Душанбе. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.